Opel Astra G соли бароришаш 1999. Opel Caravan солиш 97 ака, соли бароришаш 1997. Ваз 2115 бародаро, солиш 2005. Nissan Maxima соли бароришаш 98. Hyundai Starex солиш чанд ака? Солиш 2000. Баро Daewoo Nexia солиш 95. Opel Hatchback солиш 95. Opel Astra G соли бароришаш 1999. Задний вид. Чорта балон нормальная, чорта дискай заводской яхче. Салони қафо, потолок навай, люк надора. Дута электропакетай. Пробегаш 448 ҳазор. Кондиционер дора, коробкаш механикай, магнитола. Умруш транзит. Моторш чанд ака? 1.6 16 простой. Моторш 1.6 простой. Документош чанд хай дига? То сентябра уҷа дора. Газ, бензин. Чанд сумаш гуфтен ака? 36 ҳазор бо муомила дора. 36 ҳазор бо ягон сум арзон мекунанд. Дар номери телефон мети ака? 988 988 24 24 38 24 24 38. На бачо занг бизанем, ака бо худтон суҳбат кунем. Opel Caravan солиш 97 ака, соли бароришаш 1997. Чорта балонш навай, чорта диска дора. Дарунаш бачо салон сиё, чехол кашидагай, потолокаш навай, нав кадагай. Насоиб. Ду пеш электропакетай. Пробег 334 ҳазора, кондиционер дора, магнитола, люк надора. Газ бензин ака? Газ бензин. Документош чанд қай дига ака? 8 моҳ дига документ дора. Чанд сумаш мегӯян ака? 38 ҳазор. Моторш чанда? 1.6 простой. 1.6 простой. Номери телефонтон метавонед? 918 29 48 70. 918 29 48 70. На бачо занг бизанед, қати соҳиби мошин бо худтон чақчақ кунед. Ваз 2115 бародаро, солиш 2005. Тараф чорта балон навай, дискошон навай. Қисми салон бародаро, чехол кашидаги, ама тоза, потолокшам алиш кадаги. Дута пеш электропакета, коробкаш механика бародаро. Ози пробегша мебине. Пробегша дида намешава. Пробегша дида намешава. Нахай салонаш. Моторш чанд ака? Моторш 1.5 газ бензин ака? Газ бензин. Документош чанд қай дига ака? Документош. Документ надорам. Чанд сумаш мегӯян ака? 15 та, 15 та бо салонаш. Я номери телефон мети ака? 987 248 57. На бародаро занг бизанем, қати ака савдо кунем. Nissan Maxima соли бароришаш 98. Қафош. Балонош нормальная, диска задагия бародаро. Қисми дарун. Дута трезои қафош тонировкае бародаро. Чорта электропакет дора. Пробегаш намешавад дида ози. Коробкаш автоматай, телевизор. Пробегша дида намешава бародаро. Кондиционер дора, люк надора. Моторш ака, моторш чандай? Моторш дуай. Газ, бензин. Документош чанд қайд дига ака? Як сола документ дора. Чанд сумаш мегӯед? 22 бо арзон мешавад. 22 ҳазор бо арзон мешавад. Я номери телефон метен ака? 985 4401. Ина бародаро занг бизанем, хати ака бо савдо кунем. Hyundai Starex. Солаш чанда ака? Солаш 2001 бародаро. Чорта балонш навай, дискои заводской худча. Дута электропакет дора. Пробегаш 59 000. Кондиционер дора. Коробкаш механика. Телевизорам дошта бародаро. Дизел ай ака? Дизел ай. Солаш 2001 не багаше. Моторш як ҳашта, на? Як ҳашт ду ҳам хеле, на? Як ҳашт ду. Чанд сумаш гуфтен ака? Чанд? 35 ҳазор бо савдо мешавад. Я номери телефон мете ака? 907 29 29 14. Ина бародаро. Документош чанд қайд дига ака? Документош моҳи майда буд мешавад. Бародаро занг бизанем, бо арзон мешавад. Дайву Нексия. Солаш 95. Чорта балонаш навай, калпак задагия бародаро. Қисми салон. Чорта электропакет ай. Пробегиш 79 70 ҳазор пробег дора. Кондиционер кор мекунад, коробкаш механика. Бародаро салонаш. Моторш чанда ака? Моторш як шаш простой, газ, бензин ая ака? Кондиционерш кор мекунад. Чанд сумаш мегӯен ака? 12 ҳазор савдо мешавад. Я номери телефон. На бародаро номери телефон ака 904 43 99 43. 12 ҳазор бо савдо мешавад. Занг мезанем. Хати ака гап зан. Opel Hatchback. Солаш 95. Чорта балон навай. Калпак дора. Қисми салон. Чехол дора бародаро. Люк ҳам дошта. 269 ҳазор пробег дора. Кондиционер надора. Коробкаш механика. Салонаш ҳамаш 100%. Ҳамаш 100%. Дар мотор шавӣ мекунӣ ака? Моторш 1,6 простой. Газ бензин ака? Газ бензин. Документош чанд қайдга ака? 4 моҳ дига документ дорад. Чанд сумаш мегӯян, ака? Хайдар мешавад 17 000. 17 000 мешидагиш. Я номери телефон бита, ака. 985 58 68 81. Ина, бародару, занг занед. Ака, ака.